салом алейкум духтарако созед нағзед саломатиё хубай тамошобино пеш япай зумрад омадагем нигоҳ кунен чӣ хирас продажои фасон инчунин борои новинкаи хушро вардаган якта ба якта шумо давози нишон метем бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза сеюм қатор распродажа аз 70 сомон сар мешава иҷода ҳам двойка ҳам куртои хушро ҳамаи чӣ омадагай то охира тамошо кунен ҳамаша якта ба якта шумодам мефаҳмонам мана бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои япай зумрад мана духтарако аввалин моделе ки омадагай намхе куртои фасон и бо гули новинкая аҷоиб хушру материалаш чия материалаш бамбук ламиражай чашми злайхо новинкаш будай диден ози дигар асветкошам астай нархаш 300-280 сомон дамечан ази ҳам двойка омадагай ҳам курта омадагай беҳад хушру марамад ози сезони ҳамин нояй инаё двойкашана мана марамад инаи двойкашай марамад бо биёенай пеш хитон бинен ҷо япай зумрада бо чихе борои фасон омадай бори новинка хулас биёен бо ай пеш тамошо кунен курта 300 буд 280 сомон да метиан а двойкоша боша 250 сом кардияна двойкоша 250 сомон кардаган хушруай чашми злайхо двойкаи фасон иқай хушру духтарако бори навай нигоҳ кунен аҷоиб фасона куртаяй марамад ази бора светка ҳаста стилаш фасонакай духтаро чанд тара светка дора 250 сомон бо арзон меша бо арзон мешава материалаш бамбук ламираш марамад барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст нависем бо шумода мефаҳмонам хулас нигоҳ кунем 250 сомон инаи цвечам бинен чихе и цвечам хушруай мана 250 сомон мана 250 сомон сангош сангои сваровски духтаро марамад биёен бо духтаракои двойкара хушругиша бинен ина кори дастӣ дора бо бамбук ламиражая материалаш бо чанд тара светка дора шумо нависен суратоша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен мана фасониша диден аҷоиб ҳозир сезони ҳамина омадестай духтаро метавонен ки омада аз ҷои япай зумрад харидорӣ кунен омада натонен рақамошон ҳаст нависен даррав доставкатон кунан расветкош беҳад бисёрай хушрӯай ҳами сангчиёша хостум нишон дидем нигоҳ кунен иёра нигоҳ кунен чӣ хеле сангай тоза сваровски сангчиёи хушрӯ ино 400 сомон будан пеш ҳозир бошад 300 сомонай бо арзон мешава марамад нависен ана модели фасони дига духтарако ки тамом шудагӣ буд бо овардян бисёриё пурсида будан тамом шуда буд духтаро успед кунед ҳамаи цветош омадагиай нависен сурат мепартоянтуна нигоҳ кунед сабзш астай сиёҳуш аст ази бо дигар асветкои хушрӯш бо омадастай ҳатман нависеншона духтарако и куртаяй абманкаяй хеле халат бар ин кушода намешава хулас вай фасоншай беҳад хушрӯ нархошон 300 сомон ин моделҳои ҳамо 1250 сома буданд моделҳои 1250 сомаи духтаро пашивуш дар королевский вилюр омадагиай мана ҳамаш пашифи дубай хулас нависен маълумоти бештара бо аз хучон пайдо кунен размеро ҳамаш ҳаст халата бинен духтарако чихе фасон апай зумрад оварда ё чанди 400 сомон ина остиношон ина фасониша бинен хушрӯи бадай духтаро ягон ҷо рафтандам беҳтарин вариант ё халатаи сангош ҳамаш сангои сваровски размеро чӣ хеле аниқа хушчае айчилаш то 58 размер ҳаста инаи цветаш сиёҳ нест хеле темно-зелёная анаиш сиёҳшай марамад барои маълумоти бештар бо хучондан нависен духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен анаи моделам аҷоиб фасонай и ҳаму 450 сомошай ҳози аксия рафтестай 350 сомон кардаган ҳам қарасветкои хушрӯ бисёрай ёзи ина дигар асветкошам нишон метиҳан мана электраша бинен ин моделҳои ягон ҷо рафтан моделҳои беҳад хушрӯ новинка мана 350 сомон
варианти ту ё на материалошон королевский велюр духтаро материалш аҷоиботай баъд сангчоша нигоҳ кунед чихе сангчош хушрувай сангои сваровский фасонак ина кадомиш дар кора размеро то чанда ай 48 то 60 размер ҳастай духтаро марамат ира бинен хушруги ира бинен охи духтаро чихе цветаш фасончае мана 350 сомон и королевский велюриш духтарако аксияш даге анамин намуд маваё кирто ино хамилёнан 350 сомон буд ҳози аксияда 200 сомон шид бо катишон шарф доран шарфошон калони хушрувай двойкаяй 200 сомон духтаро ира светкора бинен размеро 48 то 58 ҳастай мана расветкоша бинен чихе расветкои хушрувай духтарако ина чихеле гуфтум размеро аз 48 то 58 ҳастай баданаи фасона бинен охи чихе фасончаяй мана ду моделая модели инохчон пушдаги баданаи модел астай мана шарфоша диден чихе калонакан нархшон 200 сомон аксия кати мана шарфшам ка хушру будае духтаро калонии шарфа бинен 200 сомон дер накнен ана духтаро боз ҳам аксия рафтестай инаи киртадор кожинкачаи киртадор омадаги кирташ спорт стил марамат баъз вибарин дигар чизокатиам мепушен 300 сомонай ҳози аксияда 280 сомон шидагиай марамат биёен ҷои апай зумрад дигар асветкош ҳаст бежвиш сафедиш аст шумо нависен шуна сурат мепартоян ба ҳазур интихоб кунен стилиш оверсайсай размериш стандарт тақрибан то ҳами 54 мешавад духтаро ина марамат биёен бо айпеш бинед ёки нависен дар рав шумода доставка кунана двойкои хушро омада ҷои апай зумрада духтарако нигоҳ куненда аз ин чандта расветка ҳаст оз дигар намудошам нишон метиҳем кори дастӣ дорана 400 сомонай 400 сомон ҳамаш кори дастӣ дора ози аз наздик ман нишон метиҳем нигоҳ кунед пуштошам ҳамаша намахе кори дастӣ дора дар 400 сомон ду либос мегирен ҳам кирта ҳам болопуш духтаро болопушам дигар чӣ кати мешава пушен кирташам киртошон ҳамаш остин дарозай материалошон королевский мрамор мара нигоҳ кунен чихе хушручан ина сиёшам ҳастай марамат касоне ки варианти арзонтар мекофт мисол ямун 1000 чанд сумора копиёшай духтаро марамат биён ҷои апай зумрада омадагиай 400 сомон кори дастӣ размеро хубиш яй ки размеро то 60 аст ин модела то 60 размер меёбен духтаро марамат нависен доставкатон кунан ёки биёин хутон духтаро грандиозни аксия дар ҷои апай зумрад нигоҳ кунен двойка болопушу кирта дора ай ҷои хушру 100 сомон ина 350 сомон будан ҳозир 100 сомон шидагиай размерош стандартай то ҳами 56 мешавад тақрибан ин ҳамҷа нигоҳ кунед ина киртои хушру то 60 мешидай диден киртои фасона киртои фасон ина двойко ҳамаи ҳамин нархошон 100 сомон ози то охира тамошо кунен 70 сумашам ҳастай мана 100 сомон хушругиша диден бо ҳамаш пашифи дубаяй копия люксои наму моделои дубаяй духтарако 100 сомон бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза духтарако сеюм қатор ҷои апай зумрад анаи бахрамо 250 сум буд диден 70 сомон шидагиан анаи абаё 100 сомон духтаро болопушои фасон 100 сомон ай ку чанд та цветай духтаро нигоҳ кунен айни 70 сума чанд асветка ина нигоҳ куненда иш 100 сумашая иш 100 сум уна бахрамо 70 сум хулас моделои беҳтарин распродажаи хуби хуб кати анаи халатоям 100 сомон ая королевский мраморай материалош бо духтаро 100 сомон нигоҳ кунен ана ино 70 сомон кирто хулас иша ишда хушрувай иша ишда хушрувай ина биёен бо айпеш бинен агар ки имконияти омадан надошта бошен нависен шуна духтаро нигоҳ кунен ам двойкое ки мебинен киртое ки мебинен ҳамаш намахе пачко мекушоян распродажа 100 сомон гули бо вай дора комбахтия диден 100 сомон кадомеша мегирен ҳатман пеши апай зумрад биёен 100 сомон иҷада бор бисёрай ҳамаира нишон дода намешава лекин шумо биёен айпеш хутон бинен боварӣ дору махултон мешава барои ки интихоб хеле зиёдай ина двойкаша диден хушругиша кирташам болопушам ҳамаш 100 сомони инаи моделорам диден
300 сомон بود ҳозир 100 сомон шудагай расветкош размерош ҳамаш ҳастай ина нависен шуна бо биёин ай пеш тамошо кунед ин модел бинай хушругиша диден 100 сомон мана размеро ҳастай